дуруд тамошобинони телевизиони варзиш. мавсими имсолаи футбол дар лигаи олӣ бо бозиҳои давраи 21-уми мусобиқот ба анҷом мерасад ва ин мавсим барои тими нави мусобиқот дастаи Куктош аз ноҳияи рӯдакӣ соли бобарор буд, зеро даста дар нахустин баромади хеш дар ин мусобиқот миёни 8 дастаи беҳтарини лигаи олӣ ба гирифтани зинаи сеюм ё худ медалҳои биринҷии ин мусобиқот даст ёфт ва ҳоло дар охирин барномаи майдони сабз дар студияи телевизиони варзиш қарор доранд сармураббии дастаи Куктош Алиҷон Турдиназаров, капитани даста Ахтам Холбоев ва ҳамчунин ҳимоятгари дастаи Куктош Принс Артур. Хуш омадед ба телевизиони варзиш ва фикр мекунам Куктош пас аз он ки зинаи сеюмро дар мавсими имсолаи лигаи олӣ ба даст овард, боз дар солҳои оянда барои унвони қаҳрамонии муқобили дигар дастаҳо талош мекунад. Ва дӯстони азиз, пас аз 20 давраи рақобатҳо ки дар 3 марҳила чемпионати мамлакат ҷараён гирифт, мо таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали мусобиқот ки айни ҳол дастаи Истиқлол дар зинаи аввал қарор дорад, нобаста аз он ки онҳо дар бозии охири худ бар клуби марказии варзиш Артиши Помир бозиро бохтанд ва аммо бохти Хуҷанд аз дастаи Хатлон сабаб шуд ки Истиқлол пешакӣ унвони қаҳрамониро ба даст оварад ва Хуҷанд дар зинаи дуюм ва Куктош бошад зинаи сеюмро бо касби 30 имтиёз касб кард ва дар умум онҳо дар 9 бозии худ пирӯзӣ ба даст оварданд. Ва тақдири дастаи Барқчӣ ҳамоно дар зинаи охир яъне боқӣ мемонад. Ин даста дар мавсими оянда дар лигаи якуми мамлакат бозӣ хоҳад кард. ва акнун дар пеш бозиҳои охири мавсими имсола моро интизор ҳаст ва мутаваҷҷеҳ мешавем ба 4 бозӣ ки ин бозиҳо миёни дастаи Барқчӣ Истиқлол, Регар Тадас Панҷшер, Хуҷанд Куктош ва клуби марказии варзиш Артиш Помир Хатлон сурат мегирад. Чун мебинем дастаи Куктош нобаста аз он ки дар бозиҳои даврҳои охир чӣ натиҷа нишон медиҳад, вале даста дар зинаи сеюм боқӣ мемонад. Шояд ҳамин сабаб шуд ки тими шумо аз Регар Тадас дар бозии даври гузашта ба бохт дучор омад. Ташаккур. Аввалон аз фурсат истифода бурда мехоҳам ки дастаи Истиқлолро бо қаҳрамонӣ, дастаи Хуҷандро бо медалҳои нуқра ва боз як чиз аз ёд набарорем ки боз ман хеле боз такрор меда аз фурсат истифода бурда боз мухлисони худро табрик карда онҳо хеле моро дастгирӣ зиёд мекарданд. Бале, чиқили ки шумо қайд кардед, бозӣ бо дастае ки Регар қатъи бозӣ кардем, чӣ нақшае ки план доштем, бовар кунед ин бозӣ ин нақшаи планҳо иҷро нашуд ва аз чӣ сабаб мо инро анализ кардастем. Фикр мекунам ки яке аз мо аз мухлисон каме мухлисони худамонро шод карда натонистем, роҳ афтода шудем. Лекин ба ин нигор накарда мо ҳаракат мекунем дар Хуҷанд як бозии нағз нишон дада боз. Бале. ва бозии охирин дастаи Куктош фикр мекунам дар сафар мушкилтар мегузарад, зеро дастаи Хуҷанд як тими қавӣ ҳам ҳаст дар мавсими имсола. Хуб, Ахтам Холбоев, ин мавсим чунон дидем дар бозиҳое ки дастаи Куктош дар ноҳияи рӯдакӣ баргузор кард, мухлисони зиёд ҷамъ мемонанд ва даста нобаста аз он ки бо Истиқлол бозӣ мекард, бо Регар, бо Хатлон, Панҷшер танҳо барои имтиёз талош мекард. Хуб, ин мавсим барои шумо ва умуман дастаи шумо чӣ гуна буд? خیلی دستای ما خیلی مشکل بود. خیلی استانوفکار دادم ولی ما استانوفکار را اجرا کردن نتونستیم. پیشمون خسونده. در بازی با رگار تداس. در بازی رگار تداس. خیلی حرکت میکنیم. بازی دیگرمون در سفر حرکت میکنیم. با غلبه انجام میدیم. خب پرینس ارتور یکی از اون نفرانی که در موسم امسال در خطی حمایت دسته کوکتوش بسیار هم خوب بازی کردند و تا جای توانستند در یک بازی با زدن گل دست یابند در رقابت با دسته پنجشیر. خب موسم برای دسته کوکتوش چگونه بود پرینس؟ Thank you for asking me that question. It's like playing with Panjshir. We didn't get it. در جریان موسم دستای ما پس از هر یک دور صفت بازیش رو بهتر میکرد. تمام کوشش و جهد و تلاشی که ما با هم دستایمون نمودیم بالاخره به اون آورد که ما سزاوار یکی از زینه‌های افتخاری شویم. با گرفتن این مقام برای ما حتی امکانیت پیدا شد که در صحنه آسیا هم هنرنمایی کنیم. اگر استقلال تواند که به مرحله گروهی لیگ چمپیون‌های آسیا راهش را روشن نماید، پس ما در جام کنفدراسیون فوتبال آسیا بازی خواهیم کرد. بازیگران ما از جهت تکنیکی سرقل یافتند. باوری دارم که در موسم‌های بعدی برای قهرمانی
қаҳрамонӣ ҳам мубориза мебарем. Дар мавсими имсола мо ҳатто метавонистем зинаи дуввумро ҳам моли худ кунем. We can be the league champions or we can place at second position. Принц, дар мавсими имсола барои дастаи Коктош кадом бозӣ мушкилтар буд? Defender. кадом бозӣ барои Коктош мушкил буд ки шумо натавонистед ғалаба кунед? Бо Истиқлол, бо Регар Тадаст, бо Хуҷанд? Коҷан. Бо дастаи Хуҷанд? Коҷан. дар ноҳияи Рӯдаки? Yes. хуб, сол ба сармураббӣ даста Алиҷон Турдиназаров ва чунон медонем дар ситоди мураббиёни тими Коктош Аҳлиддин Турдиев ҳам қарор доштанд ва дар бозиҳои охир он кас ширкат накарданд. хуб, ин чиз ба кори мураббиён дар бозиҳои дастаи Коктош яъне монеъ эҷод накард? аввалаш ки ман ташаккури зиёд ба ёрдамчии худ Аҳлиддин Турдиев, яке аз мураббиёи бо таҷриба, хеле корҳои зиёд кардем. бовар кунед, фикр мекунам ки ягон мушкилӣ байни мо набуд. тима шукри худо чӣ хеле ки медодед, мо сазовори медалҳои биринҷӣ гаштем. хуб, умуман шумо бовар доштед ки дар мавсими имсола дастае ки аз лигаи якум ба лигаи олӣ омад, зеро дар лигаи олӣ дастаҳои хеле қавӣ ҳастанд, метавонад ба қатори сегонаи беҳтаринҳо шомил шавад? ҳамчун сармураббӣ шумо бовар доштед? ростига ба вақте ки ман дастаро қабул кардам, ба мо нақшаҳои монданд ки тим аз лигаи олӣ чӣ хеле ки мегӯянд ки бояд дар лигаи олӣ монад. бар ин бозиҳое ки мо кардем, даври якум хеле хуб баромад кардем. дидем ки хуб баромад кардастем. баъд бачаҳо қатъи шитем маслиҳат кардем, гуфтем боз мо бояд нақша монем худамон ки чтоб ҷои сеюма гирем. хуб, дар мавсимҳои аввал ва дуюм дар айти дастаи Коктош бозингарони бо таҷриба ҳунарнамоӣ мекарданд, махсусан Маҳмадалӣ Содиқов ки ба дастаи Хатлон рафт, боз як бозингари дигар Саидхоҷа, Мамашарӣ Саидхоҷа, ва ӯ ҳам аз даста рафт. умуман дар мавқеи ҳамин бозингар буд ки то ҳамон боварии сармураббиро барои бозиҳо бештар кунад. албатта аввалаш ма мехоҳем миннатдории худро ба бозингарои собиқ бозингарои Муҳаммадалӣ Содиқов, хеле бозингари бо таҷриба аст. чӣ хеле ки дидест, дастаи Хатлон хеле хуб баромад кардастанд. бовар кунед, хеле мушкил буд, барое ки бозингарои калидӣ буданд. Айдан Окран, Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа, Муҳаммадалӣ Содиқов, Сироҷиддин Гулмуродов. хеле мо танқисӣ мекашидем. ба ин нигоҳ накарда хеле ташаккур ба бозингарои худ мегӯем ки ба ин нигоҳ накарда хеле талош кардан, чизе ки установка ки мо медодем ҳамина иҷро кардан. ташаккури зиёд ба бозингарои Коктош. саломат бошед. принц Артур, дар хатти ҳимоя бозӣ кардан барои ҳар дифоъгар мушкил аст. муқобили кадом бозингар дар мавсими имсоли лигаи олӣ барои шумо мушкилтар буд бозӣ кардан? бо бозингарони Истиқлол, бо бозингарони Хуҷанд, бо Хатлон, бо кадом бозингарон бозӣ кардан мушкилтар буд? I think the player give me tough matches. бар муқобили ҳамлагари Хуҷанд бозӣ кардан бароям аз ҳама душвор буд. мутаассифона номашро дар ёд надорам. дар бозие ки дар ноҳияи Рӯдаки бар муқобили Хуҷанд доштем, ҳуҷумкунандаи ин тим дар чанд ҳолат маро дар ғафлат гузошт. ба фикри ман ӯ яке аз беҳтарин ҳамлагарони лигаи олӣ маҳсуб меёбад. He's a very good striker from Kojan. ташаккури зиёд. ва имсол дидем ки дар айти дастаи Коктош легионерон хеле ҳам зиёд ҳастанд ва дар муваффақияти ин даста нақши ин бозингарон хеле ҳам зиёд аст. зеро дар айти даста 3 нафар бозингар аз Узбекистон ҳунарнамоӣ мекарданд, бозингарон аз Гана ва ҳамчунин футболбозони маҳаллӣ. хуб, дар мавсими оянда роҳбарияти даста дар нақша дорад ки ҳамин бозингарон дар тим боқӣ бимонанд? ин футбол аст. албатта мо ҳаракат мекунем, боз бозингарои дигарро таклиф кунем, барое ки чӣ хеле ки шумо медонед мо ҷои сеюмро гирифтем. соли дигар хеле мо душвор мешуд. барои ҳамон ин футбол аст. боз бозингарои таклиф мекунем, рақобат мекунанд, беҳтарино бозӣ мекунанд. албатта ҳаракат мекунем ин бозингарои ки дар дастаи мо ҳозир ҳунарманд легионерои мо ҳаракат мекунем, ино ҳам бозӣ кард, лекин ин футбол аст, рақобат аст.
бале ва чунон медонем агар дастаи Истиқлол чемпиони имсолаи мамлакат ба бозиҳои гурӯҳи лигаи қаҳрамонҳои Осиё роҳ хоҳад бигирад пас аз 3 бозиҳои марҳилаи муқаддамотӣ он гоҳ дастаи Хуҷанду Куктош дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бозӣ мекунанд. Хуҷанд дар марҳилаи гурӯҳӣ ва Куктош дар марҳилаи интихобӣ. Тими шумо омода аст оё ба ҳамин мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ? бовар кунед мо аввалш ки мехоҳам ки Истиқлол хуб баромад карда ба мо як шанс диҳад. Албатта агар ки Истиқлол ба мо шанс диҳад, мо чизе ки таҷриба дорем, чизе ки аз дастмон мебиёяд, ҳаракат мекунем ки миллати тоҷикро, ҷумҳурии худамонро дар арсаи байналмилалӣ хуб баромад карда тими худро дар як сатҳи баланд номашрӯ монем. бале ва имсол дастаи Куктош дар бозиҳо муқобили пешсафони ҷадвал махсусан Хуҷанд, Истиқлол, Регар Тадаз хуб бозӣ кард ва аммо дар баъзе бозиҳо тимишон муваффақ нашуд. Сабаб чӣ буд ки махсусан дар 3 бозӣ бо дастаи Истиқлол, дар 2 бозӣ бо Регар Тадаз, бо Хуҷанд натавонистед муваффақ шавед? Шояд таҷриба инҷо. Албатта чӣ хеле ки шумо гуфтед, якум дараҷа ин таҷриба аст, дуюм ин фишори, яъне мақсад ки бо тимҳои бақувват, пурқувват бозӣ мекунанд. Ман фикр мекунам аз ин чӣ хеле ки мо бозӣ кардем дар лигаи олӣ, бачаҳо хеле таҷрибаи нағз гирифтанд. соли дигар як бозии хуб нишон дада, боз ҳамин хеле мухлисоро боз бисёртар ҷалб кунем, як бозии хуб нишон барои мухлисон. бале ва таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки дар мусобиқоти лигаи олӣ он дастаҳое ки аз лигаи якум роҳат мегиранд ба мушкилотҳо дучор меоянд ва аммо хушбахтона имсол дастаи Куктош ба чунин мушкилотҳо рӯбарӯ нагардид ва агар рӯбарӯ мегардид он гоҳ мо ин дастаро дар ҷои сеюм намедидем. хуб ҳоло даста дар кадом вазъ аст ва мо гуфта метавонем ки дар мавсими оянда як дастаи боз ба рақобатҳо мепардозад ки муддаӣ барои унвони чемпионӣ аст? Ташаккур. Боз такрор мекунам, аз фурсат истифода бурда раиси ноҳияи Рӯдакӣ, пас президенти клуби мо Гулаев Муҳаммад, барои мо ташаккури зиёд ба ин шахсоне ки тими моро хеле хуб дастгирӣ мекарданд. Фикр мекунем дар оянда боз фикри роҳбарият боз ҳаракат кунем ки боз ягон спонсорои нағз ёвему, дастаро хеле пурқуввату қавитар кунем. ва оё нақша ҳаст ки дар дастаи Куктош шумо аллакай дар давоми мавсими имсола ягон бозингари навро зери чашм карда бошед ва даъват кунед ба тими? Албатта ин нақшот мо зери чашм кардагем. вақте ки марҳилое ки мақсад ки тамрино сар мешуд, баъд мебинем дар нақша ҳаст. ва принс Артур чӣ нақша доред пас аз анҷоми мавсими имсола? Дар Куктош боқӣ мемонед ё дар ягон дастаи дигар ҳунарнамоиро идома медиҳед? You asked a nice question. I need to answer you too. ташаккур. бисёр суоли саривақтӣ. ростӣ ман мақсади ба ягон дастаи дигар гузаштанро надорам. Куктош хонаи ман аст ва ҳунарнамоямро дар ин даста идома хоҳам дод. мо шабеҳи оилаем. бо бозигарони дигари даста муносибати беҳтарин дорам. ҳамагон маро иззату эҳтиром менамоянд. зарурати ба дастаи дигар гузаштанро намебинам. метавонам бо боварӣ иброз намоям ки дар Тоҷикистон ман танҳо дар дастаи Куктош бозӣ хоҳам кард ва ба дастаи дигаре гузариш наменамоям. But if I go outside, that is different matter. But if I'm in Tajikistan, I need to play for Kuktosh. ташаккур зиёд. Ахтам Холбоев, мавсими имсола барои шумо ҳамчун футболбоз чӣ гуна ҷамъбаст шуд? Зеро бо дастбанди капитанӣ бозӣ кардани ҳар як футболбоз ин фикр мекунам ифтихор аст ва масъулияти бештарро талаб мекунад. Чӣ гуна мавсим барои шумо ба анҷом расид имсол? хеле бозиҳои соз омадам, қадди Истиқлол, Хуҷанд. хай мо чӣ бигӯем, хай ҳаракат мекунем соли дигар иншоалло бо ҳам хеле бозӣ кунем, бо ҷои натиҷаи беҳтарро ба даст биёрем, бо ҷои аввалро бо ҳам хеле соҳиб шавем. хуб, Куктош дар ҳақиқат ҳам давоми чанд соли охир имкони баромадан ба лигаи олиро қариб ки надоштам, аз ҷиҳатҳои гӯем ки молиявӣ, аз ҷиҳатҳои дигар ва имсол ба лигаи олӣ омадани ин даста то ҷои дигар тимҳоро нигарон ҳам кард, зеро
махсусан дастаҳое ки дар ҷадвал дар зинаҳои поёнӣ меистанд, зеро Коктош муқобили онҳо барои ғалаба талош кард ва 3 имтиёз ҳам ба даст овард ва дар соли оянда дар лигаи олӣ боз дастаҳо пурқувваттар мешаванд, чунки аз лигаи якум ҳам дастаҳои дигар ба лигаи олӣ меоянд, махсусан тими Истаравшан ки имсол қаҳрамони лигаи якум шуд. хуб даста оё ягон марҳилаи омодагиҳоро барои мавсими ояндаи футбол дар ягон кишвари дигар баргузор мекунад мисли дастаҳои дигар ё танҳо омодагиҳои дастаи Коктош дар худи дохили ҷумҳурӣ баргузор карда мешаванд? ҳозир пас аз бозии Хуҷанд мо бозингарои худро бар рухсатӣ ҷавоб метиҳем. пас аз он бо роҳбарияти шишта маслиҳат мекунем, албатта ҳаракат мекунем ки бо масалан шояд Ӯзбекистон ҳозир роҳо кушода шудаги шукри худо, барои ҳамо ҳаракат мекунем ки тамрини худро аввал дар Ӯзбекистон, пас дар дохили ҷумҳурӣ. Пас аз мавсими имсола беҳтаринҳо низ аз ҷониби Федератсияи футбол муайян мешаванд, беҳтарин футболбозон, беҳтарин нишонзанон, беҳтарин ҳимоятгар, беҳтарин муҳофизатгар. хуб шумо ҳамчун сармураббӣ дар ҳайати дастаи Коктош кадоме аз номзадҳоро мебинед ки дар ҳақиқатан барои беҳтарин бозингар, барои беҳтарин ҳимоятгар арзанда бошанд, ҳамчун сармураббӣ, зеро давоми мавсим шумо аллакай дастбарони худро хуб медонистед? албатта ман фикр мекунам ки ҳама бозингаро хеле хуб баромад кардан. Барои нигоҳ накарда фикр мекунам ки яке аз бозингари калидии мо ин принц Артур мебошад дар хати ҳимоя ва мо бовар дорем ки ҳатман ба ягон ҷоизаи арзанда дар мавсими имсола қадрдонӣ мешавад принц Артур. ва сабаби асосӣ аз даста рафтани Айдан Окран дар чӣ буд? дар мавсими имсола ман фикр мекунам дар оғоз бисёр хуб бозӣ кард. албатта бовар кунед, ин хеле чихеле ки ман пеш гап задам, хеле ин бозингари бо таҷриба буд ва маҳораташ хеле зиёд буд. ба ин нигоҳ накарда моро ки ҳайрон шудем ки чӣ хеле ин бозингари хуб мо аз даст додем. ин аммо маълум нест ростига. дар нақша аст ки дар оянда ин футболбоз боз ба тим даъват карда мешавад. албатта агар ҳаракат мекунем ки ин бозингар албатта боз ба даста баргардонем. хуб дӯстони азиз, бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳои даври 21-ум ки онҷо дастаи Коктош дар сафар бо Хуҷанд ҷоизадори медали нуқраи мавсими имсола рақобат хоҳад кард ва акнун ман аз шумо дар мавриди ҳамин 4 бозӣ пурсон хоҳам шуд. пешгӯи шумо дар мавриди бозии нахуст барқчи Истиқлол кадом даста муваффақ мешавад ва кадом даста наметавонад ки пирӯз ояд дар ин бозӣ? фикри ман Истиқлол қаҳрамони Тоҷикистон шуд. чӣ хеле ки медонем бозии даври 20-ум бо дастаи Помир бохт. фикр мекунам дар назди мухлисоншон бояд бозии хуб нишон дода ғалабаро ба даст бояд гирад. Ахтам Холбоев? ба фикрам Истиқлол бахши бозӣ ничия мешавад, мусови мешавад. Принц Артур? ба фикри ман барқчӣ дар ин бозӣ тамоми кӯшишро баҳри ғалабаи худ харҷ хоҳад кард. ба назари ман барқчӣ зафар меёбад. Регар Тадас Паншер? Регар Тадас Паншер чӣ хеле ки медонем Регар бо мо бозӣ кард, ғалаба овард бар даст. Паншерам ҳамчун мураббии хуб дорад, Рустам Хоҷаев. фикр мекунам ки ин бозӣ мусови мешавад. Ахтам? Регар Тадас Паншер Регар 1-0 ба ғалаба мекунад. Принц? дар ин дидор барои Паншер ғалаба бисёр лозим аст. фикр дорам Паншер дастболо мешавад. ман тарафдори Паншерам. онҳо ғолиб хоҳанд омад. Хуҷанд Коктош? хеле бозии хуб мешинем, ҳаракат мекунем, бозии хубро ба мухлисон нишон диҳем. мухлисони худамо, мухлисои Хуҷанд бо фикр мекунам ин бозӣ мусови мешуд. шумо ҳамчун сармураббӣ фикр мекунам натиҷаи мусовӣ шуморо қонеъ мекунад дар ҳамин бозӣ? албатта. Ахтам? Хуҷанд Коктош мо сафар бозӣ дорем, иншолло ҳаракат мекунем, 2-1 ғолиб меёрем.
принц дар ду марҳилаи чемпионат мо аз хуҷанд ҳам дар сафар ва ҳам дар ноҳияи рӯдакӣ мағлуб шудем. Дар ин бозӣ ман ва тамоми ҳамдастаҳоям танҳо бари ғалаба кӯшиш хоҳем кард. Мо дар сафар бозӣ дорем. Метавонам бигӯям, ки мо аз хуҷанд бо 3 имтиёз бармегардем. Ман намехоҳам, ки мо боз ҳам ба хуҷанд рафта онҷо шикаст хӯрем. Ин бозӣ куллан ба тарзи дигар ҷараён мегирад. Тамоми футболбозони тим бо як мақсад ба ин бозӣ меравем. Ин мақсад ғалаба аст. Then our effort to go. So we need to win that game. So I think me and my boys are going to work very hard so that we end that points. I think we are going to win at Kojan. ташаккур. клуби марказии варзиш Артем Умид хатлон бозии охирини давр аст. چی خیلی که ما میدانیم این دستا حرکت میکنند که موقع خود رو در جدول خوب تر کنند. خطا هم خیلی بازی خوب نشان داده است. فکر من که این بازی هم مساوی میشد. مساوی میشد. احتم گفتی معلوم با فکر خطلون غلبه میبرن. غلبه میبرن. I think Catalan is going to win because дар ин бозӣ хатлон зафар меёбад. Дар ҳайати хатлон бозигарони бо маҳорат зиёданд. То ҳанӯз бозиро дар сафар бар муқобили хатлон ба ёд дорам. Хатлон имкони ба зинаи ҷаҳорум баромаданро дорад ва фикр мекунам ин имконияташро аз даст нахоҳад дод. so that they can place at the 4th place. So I think Catalan is going to win. ташаккури зиёд. саломат бошед ва дӯстони азиз таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали мусобиқот ва ғайр аз он ки дар зинаи аввал ва охир аллакай дастаҳо маълум ҳастанд, дигар дар мақоми чаҳорум, панҷум ва шашум фикр мекунам танҳо барои боло бурдани мавқеъ дастаҳо мубориза мебаранд, зеро ягон аҳамияте нахоҳад дошт барои дастаҳои регаи даст хатлон ва клуби марказии варзиш артиши помиру панчер бозиҳои даври 21 мусобиқоти лигаи олии мамлакат. аз ширкатитон дар барномаи майдони сабз дар охирин барномаи мо дар мавсими имсола изҳори ташаккур мекунем ва ба дастаи кӯкдош барор мехоҳем дар бозӣ бо хуҷанд ва махсусан дар бозиҳои мавсими ояндаи футболи мамлакат ва бошад ки дастаи кӯкдош дар мавсими оянда на танҳо барои зинаи сеюм талош мекунад, танҳо барои унвони қаҳрамонӣ дар баробари дигар тимҳои пурқуввати мамлакат. бори дигар барор мехоҳем ва ташаккур аз шумо. дӯстони азиз, ин барномаи майдони сабз буд ки аз телевизиони варзиш манзури шумо гардид ва хотиррасон мекунем ки ин охирин барномаи мо хоҳад буд, зеро дар пеш як даври дигар, даври 21 мусобиқоти лигаи қаҳрамонии Тоҷикистон моро интизор аст ва ҳатман пас аз анҷоми ин давр боз дар барномаи шарҳи бозӣ мутахассисон дар мавриди мавсими имсолаи футбол фикру андешаҳои худро баён мекунанд ва мо бошем дар мавсими оянда ҳатман бо барномаҳои ҷадиду рангоранг мусобиқоти лигаи олии мамлакатро пайгир хоҳем буд. то барномаҳои дигар сарбаланду пирӯз бошед.